Бародаро ина як сар боз бақай ангус чистаган элитай. Ангусти тозай бародаро бақай хушру тамошо кунен конкрет небадай. Оли хелаш бовар кунен ба ин наздикӣ набуромада. Элита заводской калай бародаро живой весиш ана худо дурӯғ накунад тақрибан як атрофои 340 кило 350 кило бародаро живой вес дора. Оли ёшай на марҳамат касе ки ангус мегуфт кофта мегашт на марҳамат фурсат айдаст натен мола харидорӣ кунен. Адресо боша бародаро шаҳри Душанбе. Масъалаи дастсафкаш ягон хел мушкилӣ нест. Любой ҷойи Тоҷикистоне бародаро дастсафка ҳаст. Қай хушрӯ тамошо кунен. Касе даки маҳқулай занг мезанем, рақамо зери экран мемонем, марҳамат харидорӣ кунен. Элитаи бадай машоалло. Хеле мола бародаро тонна мешаванд, тонна. Ҳам моли дуроз, ҳам моли ғавсай беҳад фасони бадай. Хай бо касе ки наздиктаре омада ай пеш мебина бо савдо кара мегирен. Фурсат ай даст натен мола харидорӣ кунен. Чистаган ангустай.